майли ма расидим, баъд гап мезанем. хоб. ҳа ака, ин қадар нигоҳ карден? Ака, кори мо ҳамие. меҳнат. зиндагимона ба ҳамин роҳ пеш мебарем. ранги шумо бой несте. Не, шумо маро нодуруст фаҳмиден. Набарот, ман шумода ба ҳавас нигоҳ кардестам. шӯх кардести ака, ё ба ҳоли ман хандидести? Нахандидам. ҳози як дақиқа. ака, фаҳмиден барои чӣ шумода ин қадар ҳавас хӯрдам? ин коре ки шумо кардестен, бисёр инсонҳо ҳавас мехӯранд ки